Як суруд ёки як рубоёт барои ёраки хитоиям. Ин беди баланд, ишқаки печидаи ман, биё оштӣ кунем, ёраки ранҷидаи ман. На бар тани ту гуноҳу, на бар тани ман, инҷо дили ту сиёҳу, инҷо дили ман. Ёраки хитоии ман, азизам, чӣ бигӯям? Ин бу, ин боғ бениҳоят ба ман писанд омада. Рости гап, ҳаловат бурда истодам. Ҳе, гулистон қантазан. Толам наскиёта алиш накардӣ? О, чӣ хел алиш накардам? Алиш кардам. Кардам, алиш кардам. Накардӣ. Чӣ хел? Э, бушаби. Ай рӯзе ки ҳами Хитой омадага, ман хитами шиносидам, безор кардам ин наскиём қати. Фақат ки наскиё алиш кун, наскиё алиш кун. Алиш кардам, э? Чӣ хел алиш накардам? Алиш кардам. Накардӣ алиш. Чӣ алиш накардӣ? Уна ура би, уна вай буша фаҳмид. Уна бегона фаҳмид, ки наскиёи ту бу мекард. Ту алиш накардӣ. Э, ту алиш накардам, не. Ҳамун бачара диди, бини чанқа буд. Ай почимада калон буд. О, конечно, бини бура ҳис мекунам, бини. Алиш накардӣ. Алиш кардам, э, ман доказать мекунам, ки алиш кардам, э. Накардӣ, накардӣ, накардӣ. Доказать кун. Доказать кунум? Доказать кун. Ҳозир. Ина доказать.